барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. суханҳое ки ман мегӯм ягон сафсата нест. дар инҷа маълум мешавад ки рӯз сиёҳ кияй карантин то рӯзи ҳафтума шидагияй патенти дигар шаҳр ба дигар шаҳр кор меёбад. мақсади гап ки ман хидмам ки ғарибӣ рафтам ғариб мешавам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар мавзӯи нархи навои билетҳо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон барои моҳи ноябр, моҳи декабр суҳбат мекунем. ва мутаассифона камтар нархи билет қиматтар шидагияй. Чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, касое ки аз Тоҷикистон ба Россия рафтан ҳамин вақтҳои охир нархи билет аллакай ба 3500 сомона фуромада буд. Вале мутаассифона айни ҳол боз 4000-4100 сомона дар бар мегира барои моҳи охирои ноябр ва моҳи декабр. ва ногуфта намонад ки аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ нархи билетҳо қимат шидагиянд камтар. аз аэропорти Домодедово ё ки аз Жуковский шахсиятҳое ки билет мехаранд, мисол ё шахсиятҳое ки ба Тоҷикистон омаданиянд махсус ба шаҳри Душанбе, нархи билет аз 15000 рубл сар мешавад то 21000 рубла дар бар мегира ва ғайр аз 21000 рубл бо шумо пули тест меспурен. шахсиятҳое ки мехоҳанд бо тариқи роҳҳои осонтар агар арзонтар ба Тоҷикистон биёянд метавонанд ки пересадка қатӣ биёянд, арзонтаршон меғалта. ва он нафарое ки через Узбекистон ба Тоҷикистон меомаданд, мутаассифона ба ӯ шахсиятҳоро ҳам совет метаҳем ки прямой рейс хубаш ба Тоҷикистон биёянд, арзонтаршон меғалта. чунки айни ҳол аз Россия ба Узбекистон ҳам нархи билет 18000 рубл дар бар мегира ва ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам 18, 21, 15000 рубл. ба ҳамин хотир прямой билет бигирен хубтар ай бахтона. ва боз шахсиятҳое ки меган мо документ надорем, мора дар аэропорт ғам метаҳанд ё ин ки не. мисол нафарое ки ягон ҳуҷҷат надорену билет харидорӣ карда ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омаданиен, аз ҳама роҳи осон ва аз ҳама роҳи хуб барои шумо и ҳамие ки возвращения на родину бигирен. ана ҳамин ҳуҷҷат метавонад ки ба шумо ягон мушкилӣ ба сартон наёра. дар ҳоле ки шумо дар аэропорт дохил мешен, рӯзҳое ҳастай ки рейдҳо ҳастай, рейдҳои сахт мешавад. вале боз рӯзҳое ҳаст ки ягон амуд рейд сар намекунанд, ташкил намекунанд. ба ҳамин хотир ҳар як нафаре ки ҳуҷҷат надора аз Россия ба Тоҷикистон омаданияй хубае ки возвращения на родину бигирен. ва шахсиятҳое ки возвращения на родину гирифтагиянд, ӯ шахсиятҳо бо тариқи пересадка наметавонанд ки ба Тоҷикистон биёянд. танҳо прямой рейс қатӣ метавонанд ба Тоҷикистон биёянд. бародаро, ака дар идомаи барномамон саволое ки роӣ кардагиен мехонем ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунен то ба саволотон ҷавоб бигирен. ва ӯ касое ки ба саволи худаш агар ҷавоб нагирифт, метавонен ки дар инстаграми мо дар рӯи экран ҳаст бинависонен, саволтонда ҷавоб мегардонем. Делавой Алиев навистай: бихарен, бидроен, мешен, адабӣ гапзан. муҳтарам. бародари азиз, аввалан ки ба адабӣ дар кор боша, канали ман надро, бира китоб бихон. китоба бигӣ, дар китоб адабӣ нависондагиай хуб мефаҳмӣ. ва мо ба лаҳҷаи кӯчагӣ ба чӣ хотир гап мезанем дар барномаҳомон, чунки осонфаҳмай ва боз бисёри нафарҳо ҳастанд ки адабиро хуб дарк намекунанд баъзе суханҳоро. ба ҳамин хотир мо чӣ қадаре ки метавонем мавзӯъҳои худмона бо тарзи озод мегзаронем ва ба лаҳҷаи кӯчагии озод суҳбат мекунем, то ки ба ҳама фаҳмо боша. ва каседа ки маъқул набоша, надроен канали ма тамошо накунед мавзӯи мара. барои зиёд шидани шанси бурд кардан аз конкурси мо хостем камтарак призои конкурсмона иваз кунем. аз ба ҷои мошине ки дар конкурс приз намондагиай, барои 4 нафар 5000 сомонӣ приз мемонем. ҳамагӣ дар конкурси мо 19 та приз мебоша, 10 та конверти 1000 рубла, 5 та телефон ва барои 4 нафар 5000 сомонӣ. дар конкурси мо ҳамагӣ 1200 дона билет ай.
шанси бурд кардана хела зиёд кардем. Нархи як дона билет 300 рубл, яъне 47 сомонӣ. Ты метони билет бихарӣ ва бурд кунӣ. Рақамҳои картаи Сбербанк да 300 рубл ё 47 сомонӣ мепартоӣ. Чекта да рақамҳои WhatsApp рӯй мекунӣ. Ногуфта намона, да конкурси мо 19 дона призай. Анҷоми конкурс рӯзи 20 ноябр мебошад. Конкурси мо ғолиб ша да инами Instagram муайян мекунад. Бидро обуна боша да Instagram. Файзали Юсупов нависонда: салом алейкум Сорбон, давернис рӯй накунем. Суратша партоем, копия накунан, метонан омада барои духтарчама овардан мегум. Барои давернис рӯй кардан аз ҳама роҳи хубаша мияй ки агар дар Россия бошӣ худат метонӣ через факс рӯй кунӣ даверниса ва ҳаму ба кор меояд. Умеди Хуршед нависонда: ту ҳам ҳаромхӯрира ёд гирифтаӣ, чӣ бо бозӣ мондӣ. Ҳамин намуд суханҳо бисёри бадай бародарои азиз ва ман худам медонам чӣ кор кардастам, чӣ кор накардастам. Шарт нестай ки шумо мара судид кунед. Бисёри нафари та барои ягон ахборот, барои ягон қонуна донистан, барои ягон саволтона ҷавоб гирифтан канали ма да обуна шидагиен ва ман вазифаи худма иҷро кардастам, хизмат ма ба ҳамун шахсиятҳо расонидастам. Ва бисёри нафарҳо оиди ҳамин бозӣ, оиди призош чанд чизо гуфтагӣ буданд. Касое ки билет харидагиен ай конкурси ки мо реклама мекунем, бидонед ки призоша алиш кардагианд. Яъне призое ки пеш буд ҳамура зиёд кардагианд, призора дигар кардагианд, касе ки билет харидагиай ё ки билет хариданиай. Ина имҷада номи Instagram ҳастай, бидроен дар Instagram обуна бишен, оиди ҳамун бозӣ ҳама маълумотҳо дар Instagram мешавад. Саторзода нависонда: ба пеш акам мо қатитем, сарбаланд бошӣ. Ҳазор раҳмати калон бародар барои суханат. Ҳамин нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависонанд, бениҳоят як мотиватсияи хуб мешавад ки мо кормона идома битем, мо мавзӯъҳои нав пешкаш кардан бигирем. Иншааллоҳ худо розӣ боша, рӯзҳои наздик мо ба Федератсияи Россия ки сафар кардем, дар уҷа кӯшиш мекунем ки мушкилиҳое ки шумо дорен ҳамвора роҳҳои осонаш қатӣ видео кунем, нишонтон битем. Ва фикр мекунам дар Федератсияи Россия қарор доштани ма бисёр плюсо дора, чунки дар уҷа аз наздик мебинӣ чӣ проблемаҳоай ва аз наздик суҳбат мекунӣ, аз наздик қонун ва ҳуқуқора мақсад ҷамъоварӣ мекунӣ, баъдан ба муҳоҷирон мефаҳмонӣ. Мақсади гап ки ман худмам ки ғарибӣ рафтам, ғариб мешавам ва аз ҳама қонуну қоидаҳо, аз ҳама документатсияҳо хубтар бохабар мешавам. Ба ҳамин хотир фикр мекунам осонтар мешавам мавзӯъҳоро пешниҳоди шумо кардан. Ва худо розӣ бошам, мо ки ба уҷа сафар кунем, бисёр проектҳои хуб дорем ки ба ҳама тамошобинои канали мо писанд меояд. Тоҷикистон нависонда: патенти дигар шаҳр ба дигар шаҳр кор меёбад. мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия агар ай назар бигирем, переоформлят кардани патент иҷозат ҳастай, вале дар амал ин чиза ба назар намегиранд. Вақте ки дар Москва бошӣ, Питер сафар кардӣ, бояд ай уҷа патент мегирӣ. Дар амал ин чиз у қадар ба кор намеояд. Сабр Тиҷай нависонда: ака маълумоти ҳуқуқшиносӣ дорӣ ё ки не, ҷавоб те. бале бародари азиз, метонанд шахсиятҳое ки мақсад дар ҳамин бора маълумот доштан мехостанд я бора вайрам огоҳ бошанд. ма бале маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ дорам, диплом дорам. Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқшиноси умумӣ соли 2013 дохил шидагиам ва соли 2018 хушбахтона донишгоҳ ба сари баланд буд кардагиам. Яъне 5 сол хонда буд кардагиам. ма маълумоти ҳуқуқшиносӣ дорам. Суханҳое ки ман мегӯм ягон сафсата нест, ягон шафшафам нест. Касое ки илми ҳуқуқа медонанд, бисёр чизое ки ман аз назари қонун ё аз назари кодекс гап мезанам, у шахсиятҳо медонанд ки дар қонун ин чизо ҳастай. Бухориев нависонда: салом алейкум бародар, патент регистратсияи ма 5 буд мешава, карантин шида, чӣ хел мешава патенти мо месӯза, илтимос ҷавоб диҳед. Не бародар, карантин то рӯзи 7 шидагиай ва пас аз 7 боба мисли пештара мешава. шахсиятҳое ки кор мекарданд ба патент кору фаъолият мекунанд, шахсиятҳое ки патент доштанд бо пули патентшона споридан мегиранд, ё шахсиятҳое ки патентошон буд мешава метавонанд ки пешакӣ рафта ариза пешниҳод кунанд, ФМС даву патентошона продлит кунанд. Ҳасайн навистай: ва инчунин патент ҳам айбайн намерава, барои он ки патент ин фоидаи калон дорад барои Русия. ие ай гапи тизер гуфтасай, дар тизер мондагие ки патент айбайн мерава, лекин ман дар уҷа дигар чӣ гуфтагиам.
ва нагуфтам ки патенай байн мерава дар инҷа маълум мешавад ки рӯсиёҳ кияй. Ориф Амир нависондаи: салом акай Сорбон, то кадом моҳа хизмат мебаранд? 28 сола бошӣ хизмат мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат. ҳами 28 сола кишида бошӣ ай хизмат озоди дига даъватат намекунанд. Барада Лайф нависондаи: акаҷон нашоти бензин гап занед, ягон чи арзон шиданӣ нест. Мутаассифона айни ҳол арзон шиданӣ нест, вале рӯз то рӯз қимат шидестай. хато накунам, агар дирӯз ман худам мошинда заправка кардам 11 сомону 50 дирҳам шидаги буд ва мумкин айдам бо қиматтар шавад. Фирдавс Ризоев нависондай: дар бораи аблава гап зан, ака чанд фоиз шидай? Фоизаш муайян нест, вале фикр мекунам як 70-80% аллакай буд шидагиай. Не ки муайян нест ки чанд фоизай, гуфтагӣ нест аноли официали. Фарух Одинаев нависондай: акай Сорбон, хизмат кай тамом мешавад? Пешакӣ раҳмат. даъват кардам ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ 27 ноябр фармон меброяв ба анҷом мерасад. То баҳора боз ягон гап нест дига. Хуршедовна нависондаи: салом ака, дигар аз пушти бародар гражданӣ намешавад? яъне бародар ака ё додарта дар назар дошта бошӣ, радной бошанда мешавад ки через гражданствои ҳамвот рам шаҳрвандии Федератсияи Россияра дастрас кунед. Бародарони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем ва агар ягон саволи иловагӣ боша метавонед ки дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.